Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дар ин дарс мо шарҳи аломатҳои ист вақф дар Қуръони Каримро дида мебурем. вақте ки мо Қуръони Каримро дар даст мегирем ва ба мутолиа шурӯъ мекунем, бо нишонаҳо ва рамзҳои зиёде дучор меоем ва хонанда бояд маънои ҳар яки онро донад ва ба онҳо риоя намояд. аломатҳои ист вақф дар Қуръони Карим ин буридани садо дар охири калима мебошад, зеро хонандаро зарур аст ки биистад ва нафас бигирад. дар ин сурат ҷои ист бояд мувофиқ бошад. аҳли уламои таҷвид, устодони қироат чанд ҷойҳои истро дар Қуръони Карим маълум кардаанд ва онҳоро бо чанд аломат ишорабандӣ кардаанд. яке аз ин ишораҳо ҳарфи мим мебошад. дар ҳарфи мим истодан зарур аст, яъне истодан ҳатмӣ мебошад ва ҳарфи мимро мо метавонем дар сураи Анъом ояти 36 мушоҳида намоем. дигар аломат ҳарфи ҷин мебошад. барои ист ҷоиз аст. хонанда агар бихоҳад меистад ва агар бихоҳад хонданашро давом медиҳад. истодан ва ё хонданро давом додан зарурӣ нест. ва ҳарфи ҷимро дар сураи Ҳуҷарот ояти 7 мушоҳида кардан мумкин аст. яке аз ин аломатҳо соту лом мебошад. дар ин аломат истодан ҷоиз аст. агар ин аломат пай ҳам дуто омада бошад, тибқи интихоб истода ва дар яке аз он ҳатман хонда гузаштан лозим аст. ишораи соту лом дар ояти 38 сураи Бақара мушоҳида кардан мумкин аст. аломати дигар ё ки ишораи дигар қофу лом аст. дар ин аломат истодан ҷоиз ва ҳатмӣ аст. хонанда ҳар вақто ки қофу ломро дид, бояд биистад, нафас гирифт ва баъдан аз ҷои истодаи худ давом медиҳад. аломати дигар ин ломалиф аст. дар ин аломат истодан қатъиян маън аст. хонанда дар вақти хондан бояд хонда гузашта шавад. дар сурати истодан бояд аз як ё ду калимаи қабл хонданро оғоз карда гузаштро риоя намояд. яке аз дигар ишораҳо ин се нуқтаи пайдарҳам аст, яъне ки се нуқта аст, бо баъди якчанд калима бо се нуқтаи дигарро мушоҳида кардан мумкин аст. инро мегӯянд нуқтаҳои секунҷа. ҳангоми хондан дар яке аз ин се нуқта истодан ҳатмӣ аст. инро дар сураи Бақара ояти 2 мушоҳида кардан мумкин аст. золикал китобу ла райба фиҳ. неки якумашро мегзарем, дар дуюмаш меистем, баъдан давом медиҳем. ҳуда лилмуттақин. яке аз ин ишораҳои дигар ин ҳарфи син мебошад ки ин аломат ҳангоми қироат як зада бо пастшавии овоз дорад, аммо дар ин аломат истода намешавад, балки қироат давом дода мешавад. ин аломат танҳо дар 4 ҷои Қуръон омадааст. яке аз инҳо нишона аст. ин нишона ҷои саҷдаи тиловат аст. дар ҳар ҷое ки дида шавад, он ҷо саҷдаи тиловат воҷиб аст. бояд хеста як такбир ва бе хондани сура ва бе рукӯъ кардан як бора ба саҷда рафта, дар саҷда 3 бор ва зиёда аз он субҳона раббиял аъло гуфта пас салом дода мешавад. саҷдаи тиловат дар 14 ҷои Қуръон омадааст. нишонаи дигар ин ишораи ҷуз аст. кулли Қуръон ба 30 ҷуз, яъне ба 30 пора тақсим шудааст. ишораи дигар ин ишораи хотимаи оят аст. чунон ки дар Қуръон назар кунем, дар охири ҳар як оят ин аломат истода дар дохили он рақами оят омадааст. садақаллоҳул азим.